азиз, итминон дорем ки хуб ҳастед. барномаи имрӯзаи мо бахшида шудааст ба таъсири фаъолияти офтоб ба ҳаёти заминӣ, яъне бевосита ба инсон ва чӣ гуна офтоб ки ба ғайр аз оне ки барои ҳаёт, яъне зиндагонӣ кардаи замин афканишот, яъне нур медиҳад, инчунин чӣ гуна таъсирҳо дорад ва ин таъсирҳо мусбат ҳастанд ё манфӣ дида мебароям. инсоният читавре ки мо медонем аз таърих аз қадимулайём ба омӯзиши ҷирмҳое ки шабонарӯз ҳангоми мушоҳида кардан, яъне равшанӣ медоданд, ҳамеша дар кофтукови ин ҷолибияти диққат ки бевосита мо ҳангоми мушоҳида чӣ ҳаст, саволҳои зиёде ба миён меояд. чаро нур медиҳад, чаро дар шаб онҳо пайдо мешаванд ва дар рӯз нест мешаванд. ба худ суолҳо мегузошт. ин чӣ ҷирми осмонист ки сохтораш чӣ гуна аст? аз чӣ таркиб ёфтааст? оё таъсири он ба инсон фоидаовар аст ё ин ки зараррасон аст? офтоб ба мо дӯст аст ё душман аст? ин суолҳое буданд ки инсонҳо ба онҳо ҷавоб меҷустанд. бо тараққии илму техника аллакай мо медонем офтоб чӣ гуна ҷирм аст. бевосита, яъне бо тараққиёти илм ҷирме ки ба мо нур медиҳад, ҳаётро таъмин мекунад дар замин, бевосита айни замон мо пурра ҳам набошад маълумоти кофӣ дорем. сохтораш чӣ гуна ҳаст ва кадом моддаҳо таркиб ёфтааст ва чӣ гуна таъсиротҳо ба замин ва инсон мерасонад медонем. ва қариб инсоният ба он саволҳое ки дар қадимулайём ба худ гузошта буд ҷавоб ба даст овард. офтоб сайёраи моро мунаввар мекунад, нур медиҳад ва гарм мекунад. бе офтоб зиндагӣ дар замин на танҳо барои одамҳо, ҳатто барои микроорганизмҳо, организмҳое ки аввалин сабаб ба пайдошавии инсон ва дигар махлуқот оварда расонидан имконнопазир аст. намудҳои гуногуни радиатсияи офтобӣ ва сели зарраҳои пайваста ба ҳам таъсир карда ба ҳаёт дар сайёраи мо ва дигар маҷмӯъ бо ҷаҳони мо таъсир мерасонад. яъне бевосита мо аз радиатсияи замин ҳамарӯза аз сомонаҳои интернетӣ хонда мебинем ки чӣ гуна офтоб ба мо таъсир мерасонад. фақат ҳодисаҳои алоқаманд ба зилзила, қисми хурди гармӣ аз қишри замин берун омада, энергияи хурдӣ аз баъзе манбаъҳои кайҳонӣ меомада, афтиши метеоритҳо ва мад аз тарафи моҳ ба офтоб вобаста нестанд. омӯзиши табиати офтоб ба мо имконият медиҳад ки дар бораи таъсири офтоб ба замин ва ба табиати зиндаи он маълумот гирем. дар расми мазкур ки бевосита мо дар барномаҳои аввали сайри кайҳони телевизиони илм ва табиат оғоз карда будем аз офтоб, аз ҷирми марказӣ, аз ҷирме ки ҳаёт дар сатҳи замин бе он ғайриимкон аст гуфта будем. ва бори дигар дар ин ҷо такрор мекунем оид ба тавсифи физикии офтоб ва дар расмҳо аз рӯи аккосиё ки расмҳои гирифташуда бо воситаи телескопҳо дар слайди мазкур нишон дода шудааст. ва ин ҳаст намуди офтоб, ҷирми марказии замин ё ин ки ситорае ба мо наздиктарин. ва дар ҷадвали мазкур тавсифи физикии он якчанд тавсифҳои асосии офтоб оварда шудааст. масофаи миёнаи офтоб аз замин тақрибан яъне гӯем 150 миллион километр, яъне нуре ки аз офтоб ба мо мерасад 831 дақиқаро ташкил медиҳад. масофа аз маркази галактика, бевосита ки замин бо ҳамаи ҷирмҳое ки дар атрофи он ҳаракат мекунанд, боз ӯ дар атрофи галактика ё ин ки галактикаи мо ки бо номи роҳи каҳкашон ном дорад ҳаракат мекунад ва аз маркази он масофаи офтоб 2,5 зарби 10 дараҷаи 20 метр ё ин ки 26 000 соли рӯшноиро
تشکیل می‌دهد. رادیوس اکواتوری آن 109 رادیوس زمین را تشکیل می‌دهد، یعنی به حد جرمی کلان است. قطر میانه‌اش باشه تقریبا 1.4 ضرب 10 درجه 9 متر و درازی اکواتورش 4 از 137 یا اینکه 4 از 10,000 37,001 ضرب 10 درجه 9 متر رو تشکیل می‌دهد. مساحت سطحش باشد 11,917 از 1,607 سطح زمین رو در بر میگیرد. حجمش 141 ضرب 10 درجه 27 متر کوبی بوده. مساحت آن تقریبا 2 ضرب 10 درجه 30 کیلوگرم یا اینکه 332,982 مساحت زمین رو تشکیل میده. زیچی میانه آن 1.4 کیلوگرم و متر کوبی رو تشکیل داده. حرارت بازهمرش تقریبا 6000 کلوین است. روشناییش باشد 3 از 1846 ضرب 10 درجه 26 وات و سین آفتاب عین حال 5 میلیارد سال می باشد. عین حال در سامانه های اینترنتی و سامانه های خبری اوید به یک اخبار معمول ما وامیخوریم که آن داغ‌های سطح آفتاب هستند و همه روزه که عین حال ماکسیموم داغ‌ها افروزش سطح آفتاب عین حال به عمل می آید. این داغ آفتابی است. محیط سیاه که به واسطه در سطح آفتاب چطوری که در رسم هست دیده می شود. محیط سیاه هست در سطح آفتاب که حرارتش تقریبا به 1500 کلوین پست می شود. یعنی اگر آفتاب اتمسفرش یا اینکه سطح آن اگر 6000 گرادوس گرم باشد، آن یک باره 1500 کلوین پست گشته چنین داغ‌ها، چنین سیاهی‌ها، محیط‌ها به وجود می آورد. در سطح آفتاب با یاری اسباب‌های اپتیکی هنگام کلان بودن داغ با چشم عادی در نمود داغ سیاه مشاهده کرده می شود. اولین معلومات‌ها درباره داغ‌های سطح آفتاب با مشاهده‌های 800 ساله پیش از میلاد در خطای راست می‌آید که این دستخط 800 سال پیشه خطای قدیم است و اولین معلومات‌ها اوید به داغ‌های آفتاب 800 سال پیش گرفته شده است. رسم اولین داغ‌های آفتاب سال 1128 در یادداشت‌های تاریخی ایوآن ووسترسکا آورده شده است که به واسطه معلومات‌های اولین اوید به داغ‌های آفتاب به حساب می‌رود. عین حال ما دیده می‌بریم که پس این داغ‌های به عمل می‌آمده در سطح آفتاب اندازه‌شان چگونه هست و آنها چقدر می‌باشند و اگر مقدار آنها زیاد شود به چه حادثه آورده می‌رسند و آنها چه تاثیرها دارند به زمین. اندازه گروه داغ‌ها به مساحت آن و مقدار داغ‌های به این گروه داخل شده نسبت به مساحت عمومیشان حساب کرده می‌شود. داغ اندازه‌اش از همه کلانترین در دوام تمام مشاهده‌ها از سال 1874 تا سال 2012 در گروه زیج گرینویچ یعنی تحت رقمی 148-86-03 در ماکسیموم 18 در 11 ساله خروج آفتابی به قید گرفته شده است. 8 اپریل اندازه عمومیش به 187 ضرب 10 درجه 10 کیلومتر کوادراتی برابر شد که نظر به اندازه زمین 36 مرتبه کلانتر است. پس تصور کنید که یک داغی که در آفتاب در حالت ماکسیموم به عمل آمده است اندازه‌اش از زمین 36 مرتبه کلان است که این به واسطه تاثیر منفیش رو به زمین میرساند و در اینجا زمین سیاره ما در مقایسه با داغ‌های آفتابی نشان داده شده است که تصور کنید زمین ما قریب که نمی نماید و داغ‌های آن چگونه اندازه کلان دارند. هنگام به قیمت ماکسیموم رسیدن این گروه زیاده از 170 داغ‌های علاهیده عبارت است. دور فعال آفتابی
дар расми мазкур даври фаъоли офтобӣ нишон дода шудааст бо солҳои фаъолии он. даври фаъоли офтобӣ ба пайдоиши шавии доғҳо, хуруҷи офтоб, давомнокии пайдоиши онҳо алоқаманд мебошад. як даври фаъолияти офтобӣ тақрибан ба 11 сол баробар аст. яъне ҳар як 11 сол даври фаъолии офтоб такрор меёбад. дар асри 20 асосгузори гелиобиология александр чижевский дар тадқиқотҳои статистикӣ нишон дод ки давраи фаъолияти хуруҷи офтоб ба ҳодисаҳои заминӣ тағйирот дароварда басомади эпидемия ва эпизоотия, миқдори обхезиҳо ва ба аксарияти касалиҳо таъсир мерасонад. яке аз сабабҳои пайдоиши бемориҳои фарогири ҷаҳонӣ ин ба даври фаъолӣ ё даври максимуми фаъолии доғҳои офтобӣ ба ҳисоб меравад. ба иқтитои доктори илмҳои физика ва математика Борис Шерстюкова доғҳои сатҳи офтоб танҳо се не балки гурӯҳ пайдо мешаванд. яъне онҳо танҳо набуда гурӯҳ ба вуҷуд меоянд ва дар расми мазкур аз соли 1988 то соли 2006 даври фаъолии офтобӣ нишон дода шудааст ки дар ин расмҳо хуб дида мешавад чӣ гуна доғҳо бо расмҳои дигар яъне аз рӯи мушоҳидаҳои оптикӣ гирифта шуданд ва чӣ гуна ба амал меоянд. ва дар расмҳои мазкур хуб дида мешавад ки соли 2001 даври фаъолии офтобӣ будааст. чӣ тавре ки дар график ё расм дида мешавад, дар ин ҷо тағйирёбии фаъолияти офтоб дар тӯли 11000 сол оварда шудааст ва дар ин график чӣ гуна тағйир ёфтани он нишон дода шудааст ва тарзи тағйирёбии даври фаъолияти офтобӣ бо воситаи график ҳамин шаклро соҳиб мегардад. маълумоти охирини даври фаъолии офтоб дар ҷадвали мазкур оварда шудааст ки ин ҷо рақами давр 18, 19, 20, 21, 22 то 25 аст. солҳо ва моҳҳои саршавии даври фаъолии офтобӣ аз соли 1944 2 феврал моҳи феврал то 2019 моҳи декабр оварда шудааст. сол ва моҳи максимум 1947 максимуми фаъолии офтобӣ будааст ва соли 2025 максимуми фаъолии офтобӣ ба амал меояд. миқдори максималии доғҳо нигоҳ кунед. дар даври фаъолии офтобӣ миқдори максималии доғҳо дар соли 1944-1947 201 то ташкил медоданд. дар соли 1954 ва 1957 ки 11 солро ташкил медиҳад 254 доғ. дар солҳои 1964 1968 125 доғ. 1976 1979 167 доғ. таъсири мутақобилаи офтоб ба замин дар ин ҷо хуб фаҳмонда шудааст ва бевосита аз ҳамин расм хуб фаҳмида мешавад ки чӣ гуна офтоб ба сайёраи замин яъне таъсир мерасонад. офтоб нурҳои кайҳонӣ вақти расиданашон ба сатҳи замин ба замин 1 соат. афрӯзиш тӯфони магнитӣ ба амал меояд. вақти расидан 17-48 соат. афканиши мавҷӣ яъне бевосита ба ғайр аз нуре ки офтоб ба мо афканиш мекунад, инчунин афканиши мавҷӣ ҳам ҳаст. вақти расидани он 8-3 дақиқа мебошад. агар нурҳои кайҳонӣ ки вақти расиданашон зиёда аз 1 соатро ташкил медиҳад, асосан протонҳо ба замин меоянд. эффектҳои баъдина чӣ гуна эффектҳо ба вуҷуд меояд пас аз оне ки нурҳои кайҳонӣ ба сатҳи замин омада мерасанд? зарраҳои энергияшон баланд, тӯфони магнитӣ ба вуҷуд меояд, фаҷри қутбӣ ба вуҷуд меояд ки як расмҳои хуб дар сомонаҳо дар телевизион мо мебинем, фаҷри қутбӣ аст. тӯфони ионосферӣ ба вуҷуд меояд, боди офтобӣ ба вуҷуд меояд. агар ҳангоми афрӯзиш тӯфони магнитӣ ионҳо ва электронҳо
ки бевосита ба эффектҳои баъдина, яъне тӯфони магнитӣ, тӯфони ионосферӣ боди офтобӣ оварда мерасонад ва дар афканишоти мавҷӣ бошад. Вақти расидани он ки бевосита 8-3 дақиқаро ташкил медиҳад, радиомавҷҳо ба вуҷуд меоянд, нурҳои дидашаванда, нурҳои ултрабунафш ва рентгенӣ ва баъдан эффектҳои дар як вақт рӯйдиҳанда, ғалоғула ва тӯфони садогӣ дар радиотелескопҳо, тағйирёбии зичӣ ва баландии қабати ионосферӣ, афтиши садо дар мавҷҳои кӯтоҳ, афрӯзиши дар хатҳои H ва K мушоҳида карда мешавад. Ин ҳастанд таъсиробии мутақобилаи офтоб ба замин. мо дар барномаи пештара оид ба таъсири офтоб ба иқлим ё ин ки ба тағйирёбии иқлим бевосита ба омилҳои астрономӣ гуфта будем. Инчунин офтоби мо яке аз сабабҳои тағйирёбии иқлим ба ҳисоб меравад. Мо каме ҳам бошад дар ин ҷо хотиррасон мекунем ки яке аз сабабҳои дигари тағйирёбии иқлим ва таъсири офтоб ба он аст. тадқиқотҳо нишон медиҳанд ки дар вақти бештари минимумҳо ва максимумҳои хуруҷи офтобӣ дар замин ҳодисаҳои табиӣ ба монанди обхезӣ, шамоли сахт, тағйирёбии ҳарорат, рехтани барфу борони зиёд рух медиҳад. Яъне бевосита дар давраи фаъолӣ ва максимуми офтобӣ бевосита чунин ҳодисаҳо дар сатҳи замин ба амал меоянд. дар байни солҳои 1650-1725 доғҳои сатҳи офтоб тақрибан нест шуда буданд. Минимуми Маундера мегӯянд чунин ҳолатро. даври офтобӣ гӯё аз байн рафта буд. ин солҳо ба солҳои хунукии сахт дар давлатҳои ғарб рост меояд. яъне дар давраи тақрибан нестшавии доғҳои сатҳи офтоб солҳои 1650-1725 давлатҳои ғарб пурра ба яхбандӣ омада буданд. Яъне дар ҳангоме ки давраи минимуми фаъолии офтоб аст, хунукшавии зиёд ба амал меояд. қимати миёнаи миқдори доғҳои сатҳи офтоб аз соли 1610 то соли 2000, яъне нигоҳ кунед, дар соли 1600-1650 пурра қариб даври фаъолии офтоб нест шудааст. ана мо ҳолате ки давлатҳои ғарб ба яхбандӣ расида буданд. ва айни ҳол дар соли 2000 нигоҳ кунед чӣ гуна қиматҳои миёнаи доғҳо, масалан агар дар ин 100-200 аст, дар соли 1950 миқдори доғҳо ба 200 расида буд, зиёда аз 200. айни ҳол давраи фаъолии офтобӣ яъне рафта истодааст. то соли 2000 дар ин график оварда шудааст ки чӣ гуна ҳолати максимум ва минимуми тағйирёбии доғҳо нишон дода шудааст. чӣ тавре ки мо аз физика медонем, ҳолати панҷуми моддаро плазма мегӯянд ва таъсири плазмаи офтобӣ ба майдони магнитии замин чӣ гуна аст. агар бинандагони азиз, яъне агар майдони магнитии замин набошад, умуман дар замин ҳаёт мавҷуд буда наметавонад ва моро шит бар ин, яъне муҳофиз бар ин ҳамеша дар ҳолати муҳофизат аст ва намегузорад ки плазмаи офтоб, нурҳои вайронкунандаи сатҳи замин ба замин омада расанд. ташаккур ба диққататон.